оё дар ҳақиқат бунувони тоҷики хонашин метавонанд дар Фаберлик кор карда соҳиби мошина хона шаванд? маззаи пули Фаберлика начашида меги ки дуруғай. ранги ма мехоҳен инами қадар пул бигирен? ҳалинги ма бо зиёд шуд, чунки имрӯз ма аз ширкати Фаберлик 162,000 сомонӣ гирифтам. мехоҳед соҳиби хона, мошин ва маоши баланд шавед, пас ман шуморо дар ширкати хидм, яъне ки ширкати Фаберликҷон ба кор даъват мекунам. 31,000 сомон бонус гирифтам. ба ғайр аз ин ҳар як 21 рӯз пас 6,000 сомонӣ маош мегирам. новобаста аз оне ки кӯдаки майда дорам, зани хонашинам, тавонистам чунин муваффақиятро ба даст орам. имрӯзҳо ки ҷое ки нигоҳ кунӣ рекламаи Фаберлик, реклама дар Инстаграм, сторисҳои ватсапи ҳама холаҳову аммуҳои мо гӯё ин як роҳи осони пулкоркунӣ барои ҳар як зани хонашин бошад. ҳоли ту маззаша начашидӣ, чӣ баи хеле мегӣ? аммо ҳақиқат чия? оё духтарони оддӣ метавонанд дар хона шишта мошини хона харанд? пладидена банчашқатиш. ин қадар мардбачаҳо солҳои дароз дар ғарибӣ азоб кашида кор мекунанд, пули як қалинга ҷамъ карда наметавонанд. духтаро бошад дар хона шишта бо 3-4 фарзанд бо корҳои тамомнашавандаи хона метавонанд пули хонаву мошина кор кунанд. азо раҳмат, ин қасола мо обандӣ рафтем дар назари шумо натов. азо раҳмат. ҳамаш як афсонаҳа ё ҳақиқат дорад? биёен фаҳмем. шахсоне ки дар Русия қарор дорен, барои шумо ба даст овардани студентский билета тавсия метавон. акнун ба шумо зарур нест ки дар навбат истода патент кунед. синни сол муҳим нест, мард зан ҳам аҳамият надорад. коллеҷ дар шаҳри Санкт-Петербург ҷойгирад, лекин шумо да зарур нест ки ба он ҷо равед. ҳама дарсҳо тавассути онлайн мегзарад. ҳама ҳуҷҷатҳо аз ҷумла студентский билет тавассути почта ба шумо равон карда мешавад. бо ин студентский билет шумо метавонед дар ҳар гӯшаи Русия зиндагӣ кунед. барои маълумоти бештар ба ватсапе ки дар рӯи экран мебинед муроҷиат кунед. мехоҳед соҳиби хона, соҳиби мошин, соҳиби ҳама чӣ шидан, пас бихезед айҷотон кора айҳозира сар кунед. агар Фаберлик дурӯғ мешуд, ман чунин пулҳоро аз куҷо кор мекардам? маоши ман дар 21 рӯз. ман як зани муваффақ ҳастам. хушбахтона рӯз то рӯз мо гулдухтарон шоҳиди пешсафии занҳои тоҷик гардида истодаем ки ҳар як муваффақияти онҳо ба мо низ фахру нерӯ мебахшад. ин намуд видеоҳоро дида бисёр саволҳо ба миён меояд. дар ҳақиқат Фаберлик занҳоро пулдор мекунад? кӣ пул кор мекунад ва кӣ фиребда меғалтад? ҳозир шумо мефаҳмед чӣ гуна компанияи Фаберлик кор мекунад. барои чӣ компанияи Фаберлик дар Тоҷикистон ин қадар машҳур шуд? кӣ бисёртар пул кор мекунад? блогерро ё одамое ки рекламаи ин намуд блогерроро дида кор медороянд дар Фаберлик? агар шумо тайёр бошед, сарш мекунем. сараввал биёем фаҳмем сетивой маркетинг чиай. маркетинги шабакавӣ як модели тиҷоратае ки дар уҷа мол ё хизматрасонира тавассути шабакаҳои мустақили дистрибютерӣ паҳн мекунанд. дистрибютер ин савдогароне ҳастанд ки на танҳо савдо мекунанд, болои ин боз дигарора ба кор ҷалб мекунанд ба ҳар роҳ. кӯтоҳ карда бигем номаш MLM ки аз забони англисӣ гирифта шудааст, multi level marketing. переводаш маркетинги бисёрсатҳа. фурӯшандаҳо аз ҳисоби фоизи борҳои фурӯхтаашон пул кор мекунанд. болои ин процент мегиранд аз ҳисоби одамоне ки ҷалб карданд дар ҳамин пирамида. Фаберлик соли 1997 дар Русия пайдо шудааст. дар давраҳои шӯравӣ ин намуди бизнес мод дода буд. аз ҳамин сабаб тез машҳуру пешрафта шуд. пештар номи ин компания Русская линия буд, баъдан ба Фаберлик иваз шуд. дар Фаберлик ба воситаи каталогҳо аз косметика сар карда то попӯшиву соати наскира мефурӯшанд. ака ай ҳама чизи муҳим, чӣ хел шумо метавонед дар Фаберлик миллионер шавед? шуморо даъват карда регистратсия мекунанд. нархи регистратсия 1500 рубл. якум ойлики худтона ӯ вақте мегиред ки баллҳои заруритона ҷамъ кунед. шумо 50 балл мекунед. якта одаме ки шумо мебуред дар такон регистратсия мекунед, вай 50 балл мекунад, мешавад 100 балл. шумо аллакай 19 сомонӣ ойлик мекунед. баъдан шумо метавонед ки аз каталог бор харидорӣ кунед бо 20% скидка. чизое ки шумо бо скидка хариден метавонед дар болош пул монда савдо кунед. чӣ хел балл ҷамъ мекунед? аз ҳама чиз зарурӣ ин баллҳои шумо мешавад, яъне ойлики шумо аз баллҳое ки ҷамъ мекунед вобаста мешавад. аз каталог бор харидорӣ мекунед ва ҳар як маҳсулот ба худаш ҳар гуна балл дорад. дуюм роҳи баллҷамъкунӣ албатта ки ҷалбкунии
дигаронай. Одамое ки дар болоҳанд шумо дар ҳар намуд конкурсу тӯҳфаҳо тайёр мекунанд. Айшоти Хидшон. аз тарафи ман якта анамхели чайник подарка мегирам. касоне ки дар ширкати Фаберлик кор мекунанд ва званияи директориро мегиранд, ширкат 100,000 рубл подарка додестад. барое ки званияи ваё аз званияи шумо вобаста дорад. ҳамаш осон. шумо ки балои зиёд ҷамъ карден, бисёр одаморо ҷалб карден, званияи шумо ки баланд шуд, одамои боло ойлики баланд мегиранд. могираям 3000 балл мекуна, ситораям 3000 балл мекуна, дилоромам 3000 балл мекуна. ана баъд манзалакҳои директор меша. маҳз ай ҳамин сабаб ҳар намуд конкурсу тӯҳфаҳо барои шумо тайёр мекунанд. блогерое ки Фаберлика реклама мекунанд, ба ёда муҳим нест ки Фаберлик чӣ гуна кор мекунад ва чӣ ризкора дорад. маҳз барои ҳамин ин навора ма барои шумо тайёр кардам. ҳозир ба шумо ҳама мушкилои кори Фаберлика мефаҳмонам. Фаберлик бо системаи MLM кор мекунад, яъне сетевой маркетинг, ки ҳадафи асосӣ и фурӯхтани маҳсулот ва ҷалб намудани дигарон аст. маҳсулота ба шумо арзону босифат пешниҳод мекунад, лек ҳадафи асосӣ и ҷалбкунӣ ва сохтани гурӯҳи худ аст, на ин ки маҳсулот. кори Фаберлик дар ислом ҷоиз аст? Ира ай Саидмурод Давлатов пирсид. Давайте сначала поговорим о сетевом маркетинге. Сетевой маркетинг – это не харам. ё хубтараш дар YouTube ковен бисёр видеоҳо дар бораи и ҳастад. риск барои навкорон. шумо бояд ҳар 20 рӯз пас 1000 сомонида бор харидорӣ кунед. ягон сум намети, ягон чӣ харида намефурӯшӣ. дар анам хонаштагӣ остаҳак шаву шуд хоҳай пул кор мекунӣ. то шумо лични объёмтон 50 балл нашава, шумо ойлик намегиред духтарои азиз. бисёр навкорон маҷбур мешаванд ки бисёр маҳсулотҳои нодаркориро харидорӣ кунанд, то ки балои заруришона ҷамъ кунанд, вагарна ойлик намегиранд. ба кор ҷалб кардани дигарон осон нест. дар бисёр ҳолат на ҳама розӣ мешаванд ба ин гуна кор ҳамроҳ шаванд, хусусан одамоне ки медонанд сетевой маркетинг чӣ аст. бисёриҳо бо пули зиёд бор харидорӣ мекунанд ва онҳоро фурӯхта наметавонанд, албатта ки пулашон месӯзад. ин хоси дили худтонаш. шумо метавонед ки пулмо нефурӯшен, чӣ хеле ки мехоҳед. ин аллакай бизнеси шумо худтон бояд ки роҳша биёвед. ин чӣ хел мефурӯшен намефурӯшен, ин секрети шумо мешавад. ба ки пул кор мекунанд? пули калона лидеро кор мекунанд. пули хушрӯу одамое кор мекунанд ки дар тори пирамидаҳанд ва командаи калони худшона доранд. пулҳои навкоро месӯзанд. бисёр навкоро дар маҳсулот, каталог, реклама барои ҷалб кардани дигарон ва омӯзишҳо пул сарф мекунанд ва ё аз сабабе ки сари вақт группаи худшона ҷамъ карда наметавонанд, ойлик гирифта наметавонанд. маҳсулотҳои Фаберлик қиматанд. мисол чизое ки Фаберлик ба шумо пешниҳод мекунад, шумо метавонед 1 баробар арзонтар айкорвон харидорӣ кунед. иллюзияи пулдориро ба шумо нишон метаҳам. дар тренингу презентатсияҳо ба шумо кейсҳои лидероро нишон метаҳам. чӣ хел пули зиёд кор кардан, лек статистикаи асосии даромад албатта ки нишон дода намешавад. ҳама вақт шуморо лидеро маҷбур мекунанд, типа мотиватсия метаҳанд ки шумо маҳсулот харед, то ки ҷои худтона аз даст натен. беҳад осон аст. шумо нагӯед ки ман наметавонам, ин одам нест, одам ҳаст. росто ҳаракат кардан дар кор. маҷбуртон мекунанд ки маҳсулотҳоро дар одамои наздик фурӯшед. одамое ки дар болоҳанд ва ё бисёр доноҳанд. шуморо ваъда метаҳанд ки ин кор осон аст. тез пул кор мекунӣ, соҳиби ҳама чӣ мешавӣ. лек ма чанд шиносе ки дорам 4-5 сол шуд дар Фаберлик кор мекунанд, ойликшон 450 сомон аст. кам одам муваффақ мешавад дар ин намуд кор. бо статистика дар сетевой компанияҳо 70-80% даромади соз намекунанд ё умуман пулои калоншон месӯзад. дар даруни ин намуд компанияҳо расходҳои баҷоиам ҳаст. дарсҳо, каталогҳо, заказҳои ҳатмӣ ва ғайра. хулоса ие ки дар Фаберлик шумо осон пулдор намешавед. касоне ки дар болои пирамидаҳанд ва ё пули калон кор мекунанд, албатта ки бо кӯшишу талошҳои навкорон бисёриҳо ноком мешаванд, савдо карда наметавонанд, як мушкилии зиндагӣ пайдо шуда мепартоянд. хулоса шумо дар як моҳ пули мошини хонара кор намекунед. агар шумо тасмим гирифтед ки дар Фаберлик кор кунед, шумо ба ҳама мушкиливу рискҳое ки ман номбар кардам бояд омода бошед. сабаби асосии машҳур шудани компанияи Фаберлик дар ие ки дина истифода мебаранд ва ба боварии мардум медироянд. аз сабабе ки мардуми мо
худотарсу дилсофанд, бисёриҳо ин усула истифода мебаранд. хоҳарҷонову апаҷоно, эҳтиёткор бошед. Чӣ гуна коре ки ба шумо дар интернет пешниҳод мекунанд, шумо сараввал аз худи интернет ё аз ютуб ҳама маълумота хонда баъдан тасмим гиред. оё ин кор ба шумо мувофиқай? Ба ҳамин тамом, агар ин намуд видеоҳо ба шумо писанд бошад, ҳатман ба канал обуна шавед ва албатта ки лайкҳои худтона монед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.